тоҷик сарку чиста бародарои видеообращения барои бародарони тоҷика ҳама касе мара мешиноса гӯш мекуна гӯш куна бародаро ҳамин қатъо мегӯ бародаро любоюд касе дар тоҷикистон мега биё коғазат мекунам 15 000 сомон бутаи россия роид мекунам ҳамин гапи мара бигем ратан накунед ҳамин кора агар ягон причина дошта бошед накунед мақсад давно ному фамилия алиш карда бошед накунед ки намеша гузашта ҳоли системашон гарени кору касе россияра лабои аэропорт меқапатон 2011 сол авари табуровар ки тану соло аварит кардагӣ ҳамаи ҳамин чизо мерӯяд ҳамин кору боро карчи гапчапо гапи манро бигирем бародаро ягон тутами рисковата накунед 15 000 сомон пули нишуткаи ман валлоалам 15 000 сомон додагим немихи омадум баратан инҷа қалфум ина бо 30 000 40 000 дига қадар карочи билет гирифтестум обратно тоҷикистон мерам ҳамин суханои мара касе гӯш мекунад баратан чиста адуши гуфтестум ман барои ягон кас душман нестам ягон мақсади ма ки беазоб да братано лучи ҳамин кора накунед ҳамин ҷогоҳои гардона ханак накунед ин инҷа мегӯем чиста азоб мекашем ман ин панои гап застанда болои сар да чашмака агар намехезам шуморо любой ҷура нишон метам конкретни ҷои нитодем братанҷон конкретни ҳамҷа хая 8-9 бародарем да у кабинет карочи усушда бо занаку хова қати гулакои майда гудакошон ҳамин валлоалам ё 2 солаи 3 соларам ҳаст хай 5 соларам ҳаст 10 солашам ҳаст гудакошон қати як хова а як самолёт 20 нафар гаштагем братан як самолёти дига айхуҷон омад як 4 зана гашта 4 зана гаштагиай як 2 бача айхуҷон паридагиай наке гапи мара бигирем ҳамин жуковист ки напарем бародаро касе да гӯшо то мепара дар тоҷикистон мега 15 000 сомон бути ҳуҷҷатто мекуну роиту мекуну накунед ҳамаш мошенникан пула вастанавӣ намекунанд гапи чаптон вазбӣ меша хачи хела як хела қарз мекунед ҳамира системара банк мегиред ҳамин сума хатуна қашоқ накунед дар ҳамин айни кризис замоне ки тошто пул нестай накунед ҳамин кора да бародаро ҳамин коре ки ина ма ғалдидагим дар ҳамин ситуатсия масо ина 100 000 русӣ бигем дар тоҷикистон сухтум билет гирифтум ина бо 32 000 меша карочи 31 800 чанд сум билет хайна 32 000 ҳисоб шекунем хели билет гирифтагим бо мерем иншааллоҳ фаҳмиди хай инҷа бо чанд русӣ дар ҳаминҷа рустем агар ки нагири билет ин инҷа пажиз хоб мерем мегам фаҳмиди закон ина мехебромадагия бародарон накунед ҳамин кора риск накунед ай банктона қарзон накунед сари бепроблемара дар проблема намонед ягон кас бародаро ассалому алайкум бародаро касе гӯш мекунад ина гӯш кунад ягон мақура накунад чотка буфаҳмада ҳамихе мақсад ҳамихели гапи чапа братан